табиати кӯҳманзару барфпӯш. кӯҳҳо ҳанӯз аз замони пайдоиши нахустин тамаддунҳо одамонро ба худ ҷалб мекарданд. бо мурури замон башарият ҳарчи бештару бештар бо кӯҳҳо, ағбаҳо ва релефи ноҳамвори муҳити зисташ ошноӣ пайдо кард. сайру саёҳат ва зуд зуд кӯч бастан ба минтақаҳои гарму мусоид аввалин тарзи ҳаётгузаронӣ буд. ниҳоят дар замони муосир ва асри илму техника инсоният тарзи ҳаёти худро ба куллӣ тағйир дод. бо кӯмаки технологияҳои нав кори худро осон намуд, аммо гузашта ва таҷрибаи ҳазорсола тағйир наёфтааст. он ҳанӯз боқист, танҳо дар шакли дигар. ва саёҳии кӯҳӣ яке аз онҳост. мутобиқ ба маълумотҳои оморӣ дар асри 21 фаъолияти ҷисмонӣ нисбат ба асрҳои қаблӣ 100 маротиба коҳиш ёфтааст. агар дуруст назар андозем ба хулосае меоем ки дар ин гуфтаҳо зарраи муболиға нест. тарзи ҳаёти осон гашта ба тавассути технологияҳои навтарин зарурат пеш меорад ки барои солимии худ фаъол бошем ва ба машғулиятҳои ҷисмонӣ бештар машғул шавем. акнун бо нигоҳи нав ба зиндагии худ менигарем. ҳадаф як аст: тарзи ҳаёти шоиста ва устувор дар шароити ҷаҳонишавии саёҳӣ. табиати зебоманзар ва кӯҳҳои сарбаафлок заминаи устуворист барои ривоҷу равнақи саёҳии кӯҳнавардӣ дар диёри тоҷикистони биҳиштосо. аз рӯи маълумотҳои оморӣ тоҷикистон ягона давлатест дар ҷаҳон ки тамоми ҳудудҳояш қариб ки кӯҳсор буда ҳамагӣ 7% онро ҳамвориҳо ташкил медиҳанд. дар баробари ин бояд таъкид дошт ки сарзамини кӯҳманзари тоҷикистон дорои захираи бойи обҳои ширини осиёи марказӣ мебошад ки ин ҳам заминаи устуворест барои расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ ва рушди саёҳӣ, бахусус кӯҳнавардӣ дар ҷумҳурӣ. Ну, хотелось бы в том числе отметить и так называемый высотный туризм. Это все ближе к альпинизму. В нашу республику приезжает очень много желающих, которые хотят покорить такие вершины, как, например, на Фанах там пик Энергия, это 5125 метров. Также приезжают люди на Памир, которые хотят там покорить шеститысячники. Мне хотелось бы отметить, что в прошлом году мы достигли довольно хороших результатов. Наши спортивные команды покорили один из высоких пиков, 6100 метров, это пик Маяковского. В этом году мы намечаем также сделать 2 восхождения на шеститысячники. Это пик Ленинградского государственного университета высотой 6222 метра и пик Карла Маркса высотой 6723 метра. Надеемся, что мы хотим придать этой экспедиции, значит, международный окрас. Пригласили спортсменов-альпинистов из Российской Федерации, а также с Республики Узбекистан. Также отметить, что в этом году у нас с Федерацией спортивного туризма намечены, значит, 2 мероприятия. Ну, на начало этого года, это вот в январе этого года, значит, будут проходить соревнования по лыжному спорту, значит, на лыжной базе Софидара. Также у нас будут проходить соревнования среди спортсменов, студентов туристскому многоборью. Это в мае месяце. Я думаю, этот год будет тоже насыщен и на соревнования, и на всевозможные мероприятия. ҳукумати мамлакат ҳамеша ба соҳаи саёҳӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуда, барои ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон ба Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ меандешад. аз ҷумла қабули стратегияи миллии рушди саёҳӣ барои давраи то соли 2030 ва таваҷҷӯҳи махсуси пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ба самти саёҳии кӯҳӣ ва кӯҳнавардӣ масъулияти масъулони соҳаро боз ҳам дучанд намуд. федератсияи варзиши саёҳии Тоҷикистон дар ин замина ҳамчун коргоҳи махсуси тарғибгар ва пешбарандаи самти саёҳии варзишӣ дар Тоҷикистон мебошад, ки соли гузашта расман ба фаъолият шурӯъ намуда буд. вобаста ба он ки саёҳии кӯҳнавардӣ яке аз намудҳои асосии саёҳии варзишӣ мебошад, хатсайри навбатӣ ва махсусеро бо ҳайати 10 нафар ба кӯҳҳои зебоманзари ноҳияи Моминобод ҷиҳати тарғиби диёри кӯҳманзар ва рафти хатсайри саёҳии кӯҳнавардӣ роҳандозӣ намуд.
ҳамин тавр хатсайри сайёҳии кӯҳии мазкур ба мавзеи дуоби деҳаи шаҳраки ҷамоати деҳоти чилдухтарони ноҳияи Муъминобод роҳ мегирад. Дуоб ном гирифтани мавзе ба он хотир аст ки миёни ду дарьё, яъне дарьёи Ёхсу ва Сурхоб ҷойгир мебошад. масофа аз маркази ноҳияи Муъминобод то ба мавзеи дуоб 25 километр буда, баландиаш аз сатҳи баҳр ба зиёда аз 2000 метр мерасад. яке аз ҳадафҳои сайёҳии кӯҳӣ ё худ кӯҳнавардӣ ҳам ҳамин аст ки сайёҳонро дар шароити дашту саҳро ва кӯҳу пуштаҳои аз сатҳи баҳр дар баландии аз 2 километр боло қарор дошта озмояд. организми инсон дар ин сурат устувор гашта иқтидори муқобилат карданашро бо дигар вирусу бемориҳо пурзур менамояд. кӯҳнавардӣ, велосипедронӣ, пиёдагардӣ, лижаронӣ, ҳамаи инҳо ҳаракат ҳастанд ва ҳаракати ҷисмонӣ пешгирии бемориҳо. барои чӣ? барои он ки вақте ки шахс ҳаракат мекунад, зидди гормони кортизол, яъне гормони стресс ки дар вуҷуди инсон ҳаст, дар организми инсон ҳаст, зидди ана ҳамин ҳормони стресс эндорфинҳо ҷудо мешаванд. ин гормони хушбахтӣ мебошад, зидди стресс мебошад ки ҳангоми пиёдагардӣ, ҳангоми ҳаракат кардан, велосипед рондан, лижаронӣ кардан, кӯҳнавардӣ кардан, ана ҳамин гормон хориҷ мешавад, ҷудо мешавад ва шахс аз стресс дур мешавад, яъне стрессҳои пай дар ҳами шахс паси сар мешаванд. мо медонем ки стрессҳо организми одамро ба бемориҳои асаб гирифтор мекунанд. вақте ки мо ба ин машқҳои ҷисмонӣ омода мешавем, пиёдагардӣ мекунем, лижаронӣ мекунем, ҳаракат мекунем, аз стрессҳо раҳоӣ меёбем. инчунин мубодилаи моддаҳоро дар организм метезонад. яъне вақте ки мо ҳаракат мекунем, вазни барзиёд намегирем, ки медонем ки вазни барзиёд заминаи бисёри бемориҳо мебошанд. ҳангоми пурхӯрӣ кардан ва ба пиёдагардӣ машғул шудан, ҳазми таом тезтар мегардад ва шахс худро сабук ҳис мекунад, ором ҳис мекунад. инчунин барои пешгирӣ намудани бемориҳои дилу рагҳо мусоидат мекунад. барои хуб гаштани кори майнаи сар, барои он ки ҳар як ҳуҷайраҳои бофтаҳои организми инсон бо оксиген, бо кислород пур мешаванд ва майнаи сар хуб кор мекунад. гардиши хунро дар рагҳои хунгард метезонад ва мӯътадил мегардонад. сайёҳии кӯҳӣ ин ҳаракати гурӯҳии одамон дар кӯҳҳо аз рӯи масири қаблан пешбинишуда мебошад. аз нимаи аввали асри гузашта сайёҳии кӯҳӣ як намуди варзиши расман эътироф шуда аст. охири асри гузашта он хеле фаъолона инкишоф ёфт. аз ин рӯ ҳоло ҳам ин намуди варзиш хеле маъмул аст. сайёҳии кӯҳӣ байни алпинизм ва сайёҳии пиёдагардӣ аст. бартарии асосии ин намуди варзиш имкони дидани ҷойҳои бениҳоят зебо бо чашмони худ ва тамошои олами вуҳуш мебошад. илова бар ин дӯстдорони сайёҳии кӯҳӣ метавонанд ҳамеша зимни сафар рафиқ ва дӯстони боэътимод пайдо кунанд. намуди сайёҳии варзишии кӯҳнавардӣ ин фаъолиятҳои гуногуни ҷисмонӣ аз қабили фатҳи қуллаҳо, баромадани кӯҳҳои шахӣ, омӯхтани набототу ҳайвонот ва сангҳоро дар бар мегирад. аммо агар бо ислоҳи варзишӣ сухан гӯем, ин навъи душвортарини хатсайрҳост ки дар баландӣ аз 2 километр ва боло аз сатҳи баҳр воқеъ гардида дар барҷастагии қаторкӯҳҳо ҷойгиранд. кӯҳнавардиро алпинизм низ меноманд ки маънояш фатҳи қуллаҳо мебошад ва ҳар қадар фатҳи қуллаҳо баланд бошад, имконияти гирифтани категорияҳои навбатии сайёҳии варзишӣ ҳамон қадар баланд мешавад. тавсия дода мешавад ки сокинони ҷумҳурӣ ба кӯҳнавардӣ, ба пиёдагардӣ, ба лижаронӣ, ба велосипедронӣ машғул шаванд. ин як самти тарзи ҳаёти солим аст, вале гуфтан лозим аст ки яку як бора ба қуллаҳои баланд мақсад гузошта онҷо роҳ гаштан, пай кардан ва ба натиҷаҳои хеле хуб расидан гуфта пиёдагардиро ё ин ки кӯҳнавардиро пеш бурдан, ин камтар нодуруст аст. бояд шахс оҳиста оҳиста, пай дар пай сарбории ҷисмонии худро зиёд кунад. организми ӯ бояд мутобиқ шавад. ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бои табиӣ барои рушди сайёҳии кӯҳнавардӣ ва экологӣ буда, мавзеъҳои таърихиву истироҳатии он ба рушди соҳа такони ҷиддӣ мебахшад.
дар баробари сайёҳии кӯҳнавардӣ метавон боз се намуди сайёҳии варзиширо ки ба сайёҳии кӯҳӣ наздикӣ доранд аз қабили намуди сайёҳии варзишии кӯҳнавардӣ, пиёдагардӣ ва спелеологӣ ном бурд. сайёҳии кӯҳӣ яке аз навъҳои ҷолиб, серталабот ва ояндадори соҳа маҳсуб ёфта солҳои охир афзалияти бештар касб менамояд. ҷумҳурии Тоҷикистон иқтидори кофию рушди сайёҳии кӯҳӣ дошта метавонад дар ин самт ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. ҳамеша дӯстдори сайёҳату солимӣ ва варзиш бошед.